ҳукуматдорони Тоҷикистону Қирғизистон мехоҳанд ҳарчи бештар сокинони назди марзӣ хонаву ҳавлии худро тарк гуфта ба ҷойи дигар кӯч банданд. ҷаласаи машваратии сардорони ҳукуматҳои давлатҳои аъзои созмони Шанхай таҳти раёсати сарвазири шӯрои давлатии Чин доир мешавад. чандин шаҳрҳои Украин мушакборон шуданд. девони вазирони Қирғизистон дар бораи чанд сокини Ботканд ки таи як моҳи охир ба сабаби ҷанг дар марзи ин кишвар бо Тоҷикистон ба минтақаҳои дигар рафтанд маълумоти дақиқ надоштааст. имрӯз дар ҷаласаи Кумитаи умури байналмилалӣ, дифоъ, амният ва муҳоҷирати парлумони Қирғизистон, муовини вазири молия Руслан Татиқов натавонист ба суоли вакил Нурҷигит Қодирбеков посух диҳад, ки теъдоди нафарони хонаҳои худро тарк карда ба дигар минтақаҳо рафтанд чанд нафар аст. ин мансабдор ваъда додааст, ки пас аз анҷоми кори комиссияи вижа оид ба Ботканд маълумот хоҳад дод. гуфта мешавад, сокинони Ботканд ки ба дигар минтақаҳо кӯчиданд ба кӯмак ниёз доранд, ба онҳо бештар дар Уш, Бишкек ва Қизилкӯй ҷой дода шудааст. шароити зиндагӣ надоранд, ба хотири ҷурапулии хона онҳоро пеш мекунанд. баъзеҳо дар масҷид зиндагӣ мекунанд, идае ҳам дар мошин зиндагӣ карда истоданд. аз намояндагони девони вазирон даъват шудааст, ки дар бисёр хобгоҳҳое ки ҷойи холӣ доранд, ба нафарони бехонумон монда ҷой дода шавад. як мухолифи ҳукумати Қирғизистон, ки нахост номаш ифшо шавад, ба паём гуфт, ки ҳукумати Қирғизистон ҳавасманд бар ин аст, ки ҳарчи бештар сокинони назди сарҳадӣ хонаву ҳавлии худро тарк гуфта ба ҷойи дигар кӯчанд, то ки гуфтушуниди дипломатӣ барои муайянкунӣ ва аломатгузории марз осон шавад. ин манбаъ афзуд, ки ҳатто ҷониби Тоҷикистон низ ҳамин корро мекунад, то рафт фишор болои сокинони назди марзиро пурзур мекунад ва ё ҷангҳои кӯтоҳмуддати идорашаванда ташкил мекунанд, то мардум аз ҷони худ ҳаросида минтақаҳои назди марзиро бо хоҳиши худашон тарк гӯянд. зеро шояд ба созише ки мақомдорони ду кишвар мерасанд, мардум ин созишро қабул намекунад. мисолаш обанбори Кампиробод аст. субҳи 16 сентябр дар чанд мавзеъ дар марзи Қирғизистону Тоҷикистон тирпаронӣ оғоз шуд. аз ҷониби Қирғизистон сокинони 7 деҳаи навоҳии Ботканд ва Лейлек, деҳаи Ҷекенди ноҳияи Чон-Олаи вилояти Уш хонаҳои худро тарк карданд. 206 нафар захмӣ шуда, 63 нафар ба ҳалокат расиданд. аз ҷониби Тоҷикистон низ дар рӯстаҳои назди марзии Чоркӯҳ, Хоҷаи Аъло, Ворух, Овчиқалъа, шаҳраки Шӯробод ва чандин рӯстаҳои дигар даҳҳо хонаву ҳавлӣ, мактабу воситаҳои техникӣ тахриб шуданд. зиёда аз 100 нафар тоҷикистонӣ ба ҳалокат расиданд, зиёда аз 250 нафар захмӣ шуданд. ҷаласаи машваратии сардорони ҳукуматҳои давлатҳои аъзои созмони Шанхай таҳти раёсати сарвазири шӯрои давлатии Чин доир мешавад. дар ин бора сухангӯи вазорати корҳои хориҷии Чин Чжао Лицян ба расонаҳо хабар дода гуфтааст, ки чорабинӣ таҳти раёсати сарвазири Чин Ли Кэцян рӯзи 1 ноябр ба таври онлайнӣ баргузор мешавад. ба гуфтаи дипломат, дар ин чорабинӣ сарони ҳукуматҳо ва дигар намояндагони кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай ва кишварҳои нозир ширкат хоҳанд кард. дар ҷаласа кадом масъалаҳо баррасӣ мешаванд, мушаххас нест. қаблан вазирони иқтисод ва савдои кишварҳои узви Созмони ҳамкориҳои Шанхай низ дар чаҳорчӯби 21-мин нишаст як қатор пешниҳодҳо барои густариши ҳамкориҳоро зимни як ҷаласаи онлайнӣ баррасӣ карда буданд. маълум шуд, ки гардиши савдои хориҷии Тоҷикистон ва кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай дар нимсолаи аввали соли 2022 68%-ро ташкил додааст. зиёда аз 60% гардиши молии Тоҷикистон ба кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай рост меояд ва бузургтарин шарикони тиҷоратии Тоҷикистон ин Русия, Чин, Қазоқистон, Узбекистон, Покистон ва Ҳиндустон мебошанд. мақомоти Украина гуфтанд, нерӯҳои Русия рӯзи 31 октябр дигарбора шаҳри Киев ва чандин вилоятҳои дигари ин кишварро мушакборон карданд. Валентина Резниченко, яке аз намояндагони ҳукумати шаҳри Марганец, гуфт, мушакҳои гради Русия ба як хонаи истиқоматӣ ва мактабе бархӯрданд ва як зани 31 сола низ кушта шудааст. Алексей Кулеба, раиси вилояти Киев, гуфта, ки системаи дифоии мушакии шаҳри Винитса ба кор андохта шудааст.
дар Киев ба гуфтаи Виталий Кличко раиси шаҳр, баъди зарбаҳои мушакӣ дар субҳи 31 октябр қисматҳое аз шаҳр бе нерӯи барқ монд. ба қавли Игор Терехов, раиси шаҳри Харков, нерӯҳои Русия дар ин ҷо зербунёдҳои муҳими ғайринизомиро ҳадаф гирифтаанд. ҳамчунин дар бораи ҳамлаҳои ҳавоӣ ба шаҳрҳои Полтава ва Кировоград гузориш мерасад. дар ҳамин ҳол вазорати дифои Украин эълон карда, ки аз 50 мушаке ки Русия имрӯз партоб кардааст, 44 ададаш раҳгир шуда, танҳо 6 ҳадафи он ба ҳадаф расидааст.